салом, як хабар. Шоҳрух Саидзода, сардори пулиси Душанбе, аз нузирони минтақави хост бо мардум хушмуомила бошанд. ӯ зимни як ҷаласа аз зердастонаш хостааст ки ӯҳдадориҳои хизмати худро дар сатҳи баланд анҷом дода, забони хориҷӣ биомӯзанд ва дониши касби хешро сайқал бахшанд. ҳамчунин дар ин ҷаласа камбудиҳои ҷой дошта дар самти ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, вазъи ҷинояткорӣ ва ҳуқуқвайронкунӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзи ҳуқуқи шаҳрвандон, риоя намудани одоби шаҳрдорӣ ва пешгирӣ аз ҳодисаҳои сӯхтор, ошкорсозии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, савдо дар минтақаҳои номуайяншуда ва дигар масъалаҳо баррасӣ шудааст. Тарофаи Супер Ултра Азет Мобайл бо 60 гигабайт интернет, 600 дақиқа дар дохили шабака, 300 гигабайт интернети шабона, инчунин имкони интихоби якбора 3 суперқувва, интернету тамоси бештар, пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар. Хабарҳои бештар дар телеграм-канали Азия Плюс.